салом ба мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Рафтем. дар вақти бозиҳо футболбозони дигар рекордҳои гуногун мегузоранд, вале дар вақти ҷоизадиҳӣ боз исми Роналдо Месси садо медиҳад. акнун вақти супоридани ҷоизаҳо дар ҷанбахши сол наздик мешавад ва бархе аз ҷоизаҳову рекордҳоро пойгоҳҳои гуногун муайян карданд. дар ин нашри барнома аз муваффақиятҳои легендаҳои зиндаи футбол зиёдтар ҳарф мезанем. ҳамлагари дастаи Интер Майами ва мунтахаби Аргентина Лионел Месси аз нашрияи бонуфузи Испании Марка ҷоизаи махсус гирифт. ҷоизаи мазкурро ба Лионел ба хотири доштани ҷоизаҳои зиёд нисбати дигарон супориданд. Месси дар ҳайати Барселона, ПСЖ, Интер Майами ва Аргентина 46 ҷоиза ба даст овардааст. ӯ баъдан дар саҳифаи иҷтимоии худ навишт ки барои ин эътироф ба шумо ташаккури зиёд ба ҳамаи одамоне ки ҳар лаҳза маро ҳам дар майдон ва ҳам берун аз он ҳамроҳӣ мекарданд. ман ҳамеша мегӯям ки ҳеҷ як унвонҳое ки ман ба даст овардаам бе онҳое ки маро дастгирӣ мекунанд ва бе дастгирии ҳамдастаҳоям ҳам тими миллӣ ва ҳам дастаҳое ки ман дар онҳо бозӣ кардаам ба даст намеомад, навиштааст Месси дар шабакаҳои иҷтимоӣ. баъди Месси бо фарзияи Марка Криштиану Роналду меистад ва мавқеи сеюмро Пеле аз Бразилия касб кардааст. баъдан Алфредо Ди Стефанои аргентинӣ ва дар мавқеи панҷум Диего Армандо Марадона меистад. дӯстони азиз, бозиҳо дар ин ҳафта хеле зиёданд. барои пешгӯии ин бозиҳо ба телеграм-канале ки ман дар комментария навиштаам даромада ба ссилкаи гузоштаи ман ворид шавед ва барои пешгӯиҳои дуруст маблағи калон кор кунед. вақти воридшавӣ ба он ҷо аз шумо регистратсия мепурсам ва дар вақти регистратсия бо промокоди 1x Фирдавс ба қайд гиред. бо ин промокод шумо дар аввалин пардохт имкони 8000 сомонӣ пул кор карданро доред. барори кор. Криштиану Роналду дар бозии муқобили Ал-Шабоб голи 907-уми худро ба ҳадаф расонид. карьераи футболбозии португалӣ ва ҳарифи азалиаш Лионел Месси то ҳол фазои футболи ҷаҳониро ҳайрон мекунад. собиқ футболбози Манчестер Юнайтед ва раҳбари феълии дастаи Интер Майами Дэвид Бекхэм ки Лионел Мессиро дар дастаи худ дорад, нисбати маснади варзишии ҳамлавари португалӣ Криштиану Роналду сухан кард. ҳар як дастае ки ӯ дар он бозӣ мекард аз худ як мероси бузурге боқӣ мондааст. ҳамин тавр ман фикр мекунам ки ӯ рафти маснади варзишиаш бениҳоят аҷиб буд. ӯ аввал дар Манчестер Юнайтед, албатта ки дар сафи Реал Мадрид ва инчунин дар тими миллии Португалия маснади варзишии бебаҳо дошт. ба қафо нигариста гуфтан мумкин аст ки барояш ин як таърихи бениҳоят ҷолиб аст, гуфтааст Бекхэм дар подкасти Рио Фердинанд. ҳамлагари собиқи Бавария Карл Хайнц Руминиге ки ҳоло раиси шӯрои дастаи Мюнхенӣ аст, дар бораи формати нави Лигаи Чемпионҳо дар мавсими ҷорӣ сухан гуфт. аслан формати нави ин мусобиқа ба фисади зиёди мухлисон қобили писанд нест, аз ҷумла шояд яке аз онҳо ман бошам. аз ин рӯ Руминиге ҳам дар ин бора изҳори назар кард. марҳилаи қаблии гурӯҳӣ дилгиркунанда буд, зеро ҳамааш баъди даври чорум ҳал шуд. ҳоло роҳи дастаҳо барои ба даври плей-офф баромадан душвортар хоҳад буд. ҳар қадаре ки вазифа душвортар бошад, эҳсосот ҳамон қадар зиёд мешавад. ман фикр мекунам ки бо мурури замон мухлисон формати навро қадр хоҳанд кард, навиштааст нашрияи олмонии Кикер аз суханони Руминиге. ёдовар мешавем ки аз мавсими 2024-25 дар Лигаи Чемпионҳо мисли пештара 32 даста не, балки 36 даста бозӣ мекунанд. қаблан бошгоҳҳо ба гурӯҳҳо аз 4 даста тақсим мешуданд. акнун дар Лигаи Чемпионҳо системаи ба истилоҳ шветсарӣ истифода мешавад ки дар он ҳамаи 36 даста дар як ҷадвал қарор мегиранд. финали Лигаи Чемпионҳои УЕФА дар мавсими 2024-25 рӯзи 31 майи соли 2025 дар варзишгоҳи Алlianz Аренаи шаҳри Мюнхен баргузор мешавад. он ҷо кадом дастаҳоро интизоред? ман имсол Манчестер Ситиро бо Барселона интизорам. ана агар аз ҳисоби ҷоизаҳо Месси пешқадам бошад, аз ҳисоби даромади пулӣ Роналдо ҳамто надорад. ҳамлагари дастаи Ал-Наср ва мунтахаби Португалия Криштиану Роналдо аз ҳама футболбози сердаромад дар мавсими 2024 шинохта шуд. дар ин бора ширкати Forbes ки самти асосии фаъолияташ ҳисобу китобу пулу дороиҳои мардум мебошад, хабар додааст. бозингари португалӣ ин мавсим 285 миллион доллар ба даст овардааст ки 222 миллиони он маош ва 65 миллиони дигараш даромади шартномавӣ мебошад. ҷои дуюмро ҳамлагари аргентинии дастаи
дастаи Интер Майами Лео Месси касб кард. Бозингари аргентинӣ ин мавсим 135 миллион доллар даромад дорад ки 60 миллион маоши солона ва 75 миллион даромади иловагиро дар бар мегирад. ҷои сеюм насиби ҳамлагари Ал-Ҳилол Неймар аст ки ӯ бе ягон бозию машаққат 80 миллион маош мегирад ва 30 миллиони дигараш даромади шахсӣ аст. Инчунин дар даҳгонаи беҳтаринҳо Карим Бензема бо 104 миллион, Килиан Мбаппе бо 90 миллион, Эрлинг Холланд 60 миллион, Винисиус Ҷуниор 55 миллион, Муҳаммад Салоҳ 53 миллион, Садио Мане 52 миллион ва Кевин Де Брюйне бо 39 миллион ҷойгир шуданд. бошгоҳи Барселона ният дорад тамоми чораҳои заруриро биандешад то бо ҳимоятгари 23-солаи канадагӣ Алфонсо Дейвис ки муҳлати шартномааш бо Бавария тобистони соли 2025 ба охир мерасад, қарордоди корӣ имзо намояд. Дар ин бора хабарнигори испанӣ Фернандо Поло дар шабакаи иҷтимоии X хабар додааст. ба гуфтаи ин манбаъ, Реал Мадрид чанд моҳ боз бо ҳимоятгари тими мюнхенӣ робита дорад ва то ҳол дар мубориза барои ин бозингар пешсаф аст, вале миёни тарафҳо ҳанӯз дар самти гузаришӣ коре анҷом нашудааст. қаблан хабар дода шуда буд ки худи футболбоз тасмими ниҳоиро дар бораи тамдид накардани шартномаи худ бо бошгоҳи мюнхенӣ қабул кардааст ва барои пайвастан ба Реал Мадрид нигоҳи мусбит дорад. мавсими имсола футболбози канадагӣ дар 8 бозӣ ширкат карда як партофти головар анҷом додааст. нархи тахминии бозингар тибқи фарзияи Трансфермаркт 50 миллион евро аст. Реал ко ҳамеша бозингарони пурқувватро харидорӣ мекунад, аммо Барселона нав кам ақлаш дар ин маврид кор карда истодааст. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.